ширкати брокерии Prime Invest эълон кард, ки дар соли равон 70% вомбарг ё облигатсияҳои бонки Исхата дар биржаи фондии Осиёи Миёна дар шаҳри Душанбе ба фурӯш рафтанд. ширкати Prime Invest бо нашри яки тиллоя рӯзи 26 декабр гуфт, аз 20 миллион сомонӣ облигатсияҳои ба фурӯш баровардаи Исхата 70% он ба фурӯш рафтанд. ба гуфтаи Prime Invest, бештари харидорони облигатсияҳои бонки Исхата афроди алоҳида ҳастанд, аммо дар миёни харидорон ширкатҳо ва бонкҳои дигар ҳам буданд. ин ширкат ҳаҷми пули облигатсияҳои ба фурӯш рафтаро ошкор намекунад, аммо аз фоизи гуфтаи ин ширкати брокерӣ маълум мешавад, ки облигатсияҳои Исхата дар ҳаҷми 14 миллион сомонӣ ба фурӯш рафтанд. бонки Исхата нахустин бонк ва ширкате буд, ки дар биржаи фондии Осиёи Миёна коғазҳои қиматноки худ облигатсияҳоро ба фурӯш баровард. фурӯши облигатсияҳои Исхата рӯзи 14 апрели соли равон дар бинои биржаи фондии Осиёи Миёна дар шаҳри Душанбе шурӯъ шуда, нахустин бор садои гонгро дар ин биржа баланд карданд. дар соатҳои аввали фурӯш облигатсияҳои бонки Исхата ба беш аз 1 миллион сомонӣ расид. он замон гуфта мешуд, ки харидорони аввалини облигатсияҳои Исхата ширкати Фаро шуд, ки ба 1 миллион сомонӣ онро харидорӣ кард.